23 июл президенти Моғолистон Ухнаагин Хурилсух бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадро муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. Пас аз ташриф овардан ба пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри Душанбе, президенти Моғолистон Ухнаагин Хурилсух нахуст дар пояи муҷассамаи асосгузори давлати тоҷикон Шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. محترم جناب عالی، شما را به کشور مهمان‌نواز تاجیکستان صمیمانه خیر مقدم میگویم. Yırxımsık noyn yırxılıkço, zaçılan da Tacikistan oran tabuk linçin. Setgeleyse hatun doktor uhdun linçiliz bey. خوش آمدید. برای گلچنبرگزاری آماده